агар ба ягон мард шинос шудӣ ва ӯ ваъда кард ки ҳатман ба ту хонадор мешавад, вале айни ҳол камтар проблема дорад ва ба пул ниёз дорад, инро бидон ки ин мард туро дӯст намедорад ва эҳтимолияти сахт вуҷуд дорад ки ин ба ту хонадор намешавад. Барои чӣ? Барои он ки марде ки аз ту қарз мегирад, қарз мепурсад, вай туро дӯст намедорад. Мардо ҳамин хеле ҳастанд ки барои касое ки дӯст доранд харҷ мекунанд. Касоеро ки дӯст доранд кӯшиш мекунанд ки дар пеши он нафар обрӯ, мардонагии худашонро нигоҳ доранд. ҳеҷ вақт худашонро пас намезананд. агар ҳатто проблемаҳои сахттаринам дошта бошад, меёбанд аз касе ки қарз гирад. ҳеҷ вақт шуморо маҷбур намекунанд ки равед ба номатон аз банк қарз гиред, аз падармодаратон гиред, тило ҳоятонро фурӯшед. барои ҳамин марде ки қарз мепурсад, ин барояд як сигнал аст. аз ин хели мард то ҷон дорӣ гурез. чӣ ба ту бояд қарз диҳӣ?